Гӯшт ба нархи капуст. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Бобоҷон бо корбору соз дар не гӯспандо, дар не гово киштагӣ, мардагӣ, яъне ки ҳалол забҳ кардагӣ. Бародари азиз, тамоми ҳамин гӯштҳои дидаи соде, биқаву гӯспанд, модгову барзагову барачаву бизича, ҳама ҳамиё, яъне ки нархи оптом сар кардем дар метрои Шолкова, дар бозори Мандарин. Қатъи як ширкати бародаро ҳамкория сар кардем. Рақамҳо мебинӣ, рақамҳои одами хидмат. Бисмилло, мо кора сар кардем. Тамоми меваҷоту маҳсулоти сабзавот ва ҳамчунин гӯштҳо ба шумо дастрас карда мешаванд. Оптом, розница занг бизанед, суҳбат мекунем, шуморо мефаҳмона бародари азизму Саидҷон. Ассалому алайкум. Рафтем. Хуб, дӯстон азиз, чӣ хеле ки ман гӯштҳоро нишон додам, ҳамчунин ина магазиншон, яъне ки маҳсулоти хӯрока. Чӣ хеле бародар гуфт, аз ҳамин зубочистка, аз ҳамин дандонкова то шири мирға дар инҷа ёфт мешавад. Ҳам розница, ҳам чи оптом, нархҳои дастрас барои шумо, бародаро. Занг бизанед. Ҳамин бандари ки тумадӣ, дар ҳамин бозорош дурмада барор, лестницаи дуюм этаж набурод, дасти чап, рост ҳамин магазини бародаро медоред. Барори кор рақамо доред. Керо илтимос, айнуи бобоҷон гуфтана чӣ мегӯям, фаромӯш накунед, ки мо қатамиё кор кардем, бо ягон сум пул кор кунем.